ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё зиёд кардани риш ё нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё кам кардани вазни худ ба шумо кӯмак мекунад. Доставка ба ҳама шаҳрҳо дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. Мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи паст шидани нархи чиптаҳо, яъне ки арзон шидани чиптаҳо. рӯзи 24 август ширкати Somon Air як қарори наве баровард ки дар он ҷо гуфт нархи чиптаҳо дар ин ширкат поён рафтанд. яъне сабаби поён рафтани нархи чиптаҳо яку якбора дар чи аст ҳозир мо ҷавоб мегардонем. дар инҷа бо бештари подписчикои мо саволҳо пешкаш мекарданд ки нархи чипта чанд қадар аст ва баъзеҳош қайд мекарданд ки 50 000, 60 000 ё ки 100 000 рубл дар бар мегирад. лекин ана ҳамон вақт дар нархи муқарраршудаи давлатии чиптаҳо 24 000 рубл буд ва дар ин байн ҳар гапи хабарҳо зиёд буданд. ба ҳамин хотир билета бо нархи гарон мефурӯхтанд ё ки харидорӣ мекарданд ҳамон харидорҳо. ва ҳозир дар шумо мефаҳмонем ки поён рафтани нархи чиптаҳои Somon Air сабабаш дар чист. чихеле ки рейсҳои чартерӣ дар назар аст. ҳар вақте ки аз Тоҷикистон ширкати Somon Air ё Tojic Air ба Россия парвоз мекард, холӣ парвоз мекарданд ва ба сабаби зиёд будани расходшон нархи чиптара камтар қимат кардагӣ буданд. Камтарам не, хеле, барое ки барои баъзе одамо аммо нархи чипта мутобиқат намекард ва туғрӣ намегирифт, харидорӣ кардан наметонистанд. ба сабаби холӣ рафтани, холӣ парвоз кардани самолётҳо нархи чипта гарон шидагӣ буд ва рӯзи 24 хушбахтона иҷозат доданд ширкати Somon Air ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия парвоз карданашда одам гирифта бибара, яъне ки шаҳрвандои Федератсияи Россияро метавона бар бигардона ба рейсҳое ки мо 55 та гуфтагӣ будем муқаррар шудагӣ, яъне дар як рӯз 3-4 та рейсаи ҳар рӯз ба Федератсияи Россия. хабари имрӯзаи мо ана ҳамин буд. Бародарони азиз, нархи билет арзон шудагӣ, ширкати Somon Air ва самолётҳое ки парвоз мекунанд дигар холӣ намераванд, одам мегиранд мебаранд ва боз одам мегиранд ба ҷумҳурии Тоҷикистон меоянд. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. видеоҳои нави моро интизор бошен. ягон савол дошта бошен, дар инстаграми ма даромада подписатсия кунен, саволҳои худтонро равон кунен. дар канали Юрист TJ ҳатман обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.